ассалому алайкум бародаро. хотиррасон мекунем ки домтиҷаи саҳифаи худро дар инстаграм дорад. дар саҳифаи инстаграми худ мо маълумоти пурраро оиди ҳар як хона пешниҳод мекунем. марҳамат, дар оида обуна шавед. ссилкаи инстаграм дар описания ва дар комментарияи видео. ассалому алайкум бардори азиз, хуш омадед ба канали домтиҷей ва пеш аз саршави навор ҳатман лайк, подпискаро ва зарбулачаи зери видеоро пахш кунед. хонаи навбатӣ духонага 60 квадрат метр, якум ошона дар Зарафшон, шаҳри Душанбе, якум ҳуҷра, меҳмонхона. хона бо кухни гарнитураву спальни гарнитура фурӯхта мешавад. Дигар мебелоша мегирам. хона бо ремонти хуб мебошад. ин ҳоҷатхона. ин ҳамомихона. ин ошхона. спальни хона мебошад. хона ягон проблема надорад. свет, об ҳамавақта дар якум ошона. дом 7 ошонага. инҷо коридори хона. ина бардори азиз, доми хона дар назди Зарафшон мебошад. нархаш $35,000, 400,000 сомон мешавад. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо савдо мешавад. агар шумо реклама хоҳед кард, ба рақамҳои 907 1455 занг занед, фикри рекламаша мекунем. ассалому алайкум бародари азиз, хуш омадед ба канали домтиҷей. пеш аз саршавии навор ҳатман лайкро зер кунед, обуна шавед ва зарбулачаи зери подписатсияро дар реҷаи все монед. сар мекунем наворро. хонаи навбатӣ духонага коробка 69 метри квадратӣ. нархаш 420,000 сомон назди Садбарг. ин ошхонаи хона мебошад. треза надорад. инҷа ҳамом ва ҳоҷатхонаи хона. ин якум ҳуҷраи хона. инҷа балкон.
ина бардори азиз, назди Садбарг, на доми ватан. дом худаш 12 ошонага и да 11 ошона. ин дуюм ҳуҷра ва иҷа да байни ин ҳуҷра я перегородка яъне хеле мондагиай ва ира мешавад ба сехонага табдил дода. дом ягон проблема надорад. Свет, об, лифт ҳамаш ҳамавақта ба ягон мушкилӣ. хотиррасон мекунем. ду хонага 69 метри квадратӣ, 11 ошона, назди Садбарг, нархаш 420 000 сомон ё ин ки $35,000. ба рақамҳои 998 занг занед, бо муомила мешавад, бо арзон мешавад. ина бародарои азиз, худи дом аллакай сохта шудагиай, новостройка, назди Садбарг. хотиррасон мекунем бародаро ки барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 нависен. Viber, WhatsApp, Telegram имода. ассалому алайкум бардори азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. ва пеш аз саршавии навор ҳатман лайк, подписка ва зарболашаи зери видеоро пахш кунед. хонаи навбатӣ сехонага 190 метри квадратӣ, 11 ошона, назди поликлиникаи 14. ҳуҷраи ин хона спаль. хона бо тамоми чизу ашёш фурӯхта мешавад. инҷа якум ҳамом ва ҳоҷатхона. инҷа дуюм ҳуҷра. хона евроремонт. нархаш 980 000 сомон ё ин ки $90,000. инҷа хали терраса дорад. инҷа дуюм ҳамом ва ҳоҷатхона. инҷа детский.
اینجا آشخانه می باشد. اینجا تراس همین خانه می باشد بارداره. این خانه پنتهاوس. این باردار عزیز در نزد پلیکلینیک 14. اگر خانه با شما پسند آید با رقم های 919 98 88 زنگ زنین با سودا می شود. این باردار خریدم. یه بار دیگه خاطررسانی میکنیم. سه خونگاه 190 کوادرات متر 11 ماشینه پنتهاوس یورولیمون با رقم های 919 98 88 زنگ زنین با سودا میشه. اگر شما خواهش رکلام دارین با رقم های 927 14 55 زنگ زنین مسئله رکلام را میبینیم. السلام علیکم برادران. از طرف شما چند بار طلب شد که خونه караоке съёмка کنین، اما съёмка کردیم. خونه نوبتی سه خونگاه بارداره 80 متر کвадراتی 13 ماشینه. нархаш 370,000 сомон 33,000 доллар. اینجا اینا با فکر نه اینجاش توالت میشود، اینجاش وانه، اینجا یکم خونه، پشتی برف تاجیک در نزدش صدیق پلیکلینیک 10 لیسه پرزیدنتی 13 ماشینه. دام خودش 15 ماشینه. اینجا دویم حجره، اینجا کخنی میشود. اینجا سیم خونه، لیکن ممکن اینجا کخنی بشه. چه خیلی که مخوله. در این دوم سтройка рафтестай чанд ҳуҷраро аллакай чанд хонаро аллакай гирифтагӣ ремонт кардаги одамҳо зиндагӣ кардастанд. там худаш и коршмондагӣ насиб рӯзои наздик меспоранд шуд. агар хона ба шумо писанд ояд ба рақамҳои 919 98 88 занг занед. лайк ва подпискаро аётон наброред. фикрҳои худтонро дар комментария нависед. ина бародарон подъезди омадан. дом худаш 4 подъезд. нархи хона
$33,000 окончательно дига арзон намешавад. агар ба шумо писанд ояд ба рақамҳои 998 занг занед. Ассалому алайкум бардори азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ ва пеш аз саршавии навор ҳатман лайк ва подпискаро зер кунед. хонаи навбатӣ ҳавлӣ мебошад бардори азиз, 11 сотик замин дар ноҳияи Рӯдакӣ, лекин 11 январи 2021 ба ноҳияи Сино ворид мешавад. ҷамоати чоракорон, деҳаи Зафар. 11 сотик замин мебошад бардори азиз, дар назди дарвозаи Ҳисор, айпасост Америка, камтар болотар. 1 сотик замин дар ҳамин территория бардори азиз $10,000, яъне ки қариб 115,000 сомон. ба нархи ин хонаам $110,000, ё ин ки 1,250,000 сомон. ҷа бардору хонаам дорам. хонааш бери минтай дуҳуҷратай. ин хонаи бардорот ҷош беҳад нағзай. кадоме агар хоҳа магазин шудан ёки ягон чиз дигар, марҳамат ҳамин хонаи гирен. заминаш ҷои беҳтарин дай. ҳозир ҷада кам тасфройка рафтасай. баран бардори азиз, ина бардори азиз худи хонаҳо. ремонт надора. барам бафикрам ина бардори азиз, агар замин ҳавлӣ ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 занг занед. боз савдо мешавад бардори азиз. 11 сотик замин, оби шаҳрияй, светофора. 11 сотик замин дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати чоракорон, деҳаи Зафар. агар шумо хоҳиши реклама доред, ба рақамҳои 927 1455 15 занг занед ёки нависед. ассалому алайкум бардоро, хотиррасон мекунем ки Dom TJ саҳифаи худро дар Instagram дорад. дар саҳифаи Instagram-и худ мо маълумоти пурраро оиди ҳар як хона пешниҳод мекунем. марҳамат дар оида обуна шавед. ссилкаи Instagram дар описания ва дар комментарияи видео. ассалому алайкум бардори азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ ва пеш аз саршавии навор ҳатман лайк, подпискара ва зарбулачаи зери видеоро даргиронед. хонаи навбатӣ сехонага 75 квадратный метр, шашум ошёна, новостройка, евроремонт.
назди Зарафшон. Нархиш 700 000 сомон ё ин ки $63,000. бо савдо мешавад. хонаи нағбатӣ, е хонаи якум. дар коридораш гардероб дора. ҷо коридори хона мебошад ва дуюм ҳуҷра спальни. хона ба ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. хона ягон мушкилӣ надора. свет, об ҳамавақта. ҷа ҳамоми хона. ҷа ҳоҷатхона мебошад. иҷа ошхонаи хона. нархи хона 700 000 сомон яъне ки $63,000. ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо муомила мешавад. ин бародару худи дом. я бор дига хотиррасон мекунем се хонага 75 квадрат, евро ремонт. дар шашум ошона дом 7 ошонага, ин настройка, лифт надорад. свет, об бе ягон проблема. дар назди Зарафшон, райони беҳтарин. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо савдо мешавад. агар шумо хоҳед реклама кунем, ба рақамҳои 907 14 55 15 занг занед, наша чӣ реклама гам мезанем. ассалому алайкум бародаро. хотиррасон мекунем ки домтиҷаи саҳифаи худро дар инстаграм дорад. дар саҳифаи инстаграми худ мо маълумоти пурраро оиди ҳар як хона пешниҳод мекунем. марҳамат дар оида обуна шавед. ссилкаи инстаграм дар описания ва дар комментарияи видео.